рӯзи душанбеи 14 сентябр Афшин Муқим сухангӯи Кумитаи оид ба корҳои динӣ назди ҳукумати Тоҷикистон дар аккаунти худ дар Фейсбук 4 аксро нашр кард, ки дар он ҷамъоварӣ ҳосил аз тарафи имомхатибҳо сабт шудааст. бо назардошти дастуру супоришҳои сарвари давлат оид ба истифодаи самараноки ҳар як ваҷаб замин дар замини масҷиди ҷомеъ ва масҷидҳои панҷвақта зироатҳои гуногуни кишоварзӣ кишт карда шуданд, навишта шудааст дар нашрия. ҳосили ҷамъкардаи имомҳо асосан барои хайрот истифода хоҳад шуд, гуфт Афшин Муқим. الحمدلله از روزی که حتی سردار دولت مراجعت қобили зикр аст ки истифодаи чеҳраҳои намояндагони дин, алалхусус имомхатибони масоҷид, дар таблиғи роҳи сиёсии режим ҳоло дар Тоҷикистон ба як кори маъмулӣ табдил ёфтааст. масалан, дар соли 2018 имомхатибон ду маротиба муваззаф буданд, ки барои тамошои намоишномаҳои гумроҳон ва обу оташ ба театр ташриф оваранд. дар моҳи августи ҳамон сол имомхатибон бо мақсади омӯхтани тарихи халқи худ ба осорхона ташриф оварданд. рӯҳониён бояд тарихи сарзамини худ, фарҳанги қадимаи ниёгони худро донанд ва дарк кунанд, ки фаҳмидани қонунҳои олам ба гузаштагони мо кӯмак кардааст, ки аз санҷиши бисёр ҷангҳо ва дигаргуниҳои харобиовар гузаранд, забон ва фарҳанги худро ҳифз кунанд. омӯзиши сарчашмаи худ барои фаҳмидани анъанаҳо ва эътиқоди халқҳои дигар кӯмак мекунад, гуфта буд дар он вақт Афшин Муқим. инчунин дар соли 2018 имомхатибон барои фурӯши чиптаҳои консерти шоми дӯстӣ бо иштироки Севинч Муминова, Нигина Амонқулова, Ҷонибек Муродов ва дигар сарояндагони эстрадаи Тоҷикистону Ӯзбекистон ҷалб карда шуданд ва дар минтақаи шаҳри Тус имомхатибон аз ҳисоби маблағҳое ки ҳамчун хайрот дар масҷидҳо ҷамъ шудааст, муҷассамаи Ленинро барқарор карданд. ки ҳамагӣ 4 рӯзга боқӣ мондагӣ астай. алҳамдулилла ки дар як фазои сулҳу амният мо зиндагӣ дорем. тамоми аҳзоб